дар замонҳои қадим шахсе ба як подшоҳ ду уқуби навзодро тӯҳфа мекунад ва шоҳ ба мураббиёни паррандаи дарбор низ амр медиҳад ки он ду уқубро ба шикор кардан омода кунад, яъне ки ба онҳо шикорро омӯзад. пас аз як моҳ масъул назди шоҳ меояд ва ба самъи шоҳ мерасонад ки яке аз уқубон барои шикор омода аст. вақте ки шоҳ пурсон мешавад аз уқуби дигар, он нафар бошад дар позух мегӯяд ки аз рӯзи аввал ки ӯро рӯи шохе гузоштем ӯ аслан парвоз намекунад, ӯ ҳамон ҷо ҳамон гуна меистад. шоҳ дастур медиҳад ки то мушовирону ходимони дарбор кӯшиш намоянд ки он парранда парвоз кунад, валекин талошҳои онҳо натиҷае ҳам намедиҳад. шоҳ амр медиҳад ки ҳар нафаре ки уқубро ба парвоз дарорад аз шоҳ тӯҳфаи гаронарзише дарёфт мекунад ва дастур медиҳад ки ин фармонро дар тамоми шаҳр эълон кунанд. рӯзи дигар субҳ вақте ки шоҳ аз дарбор берун мерафт, мебинад ки дар боғ уқуби дуюм низ парвоз дорад. шоҳ амр медиҳад он нафаре ки уқубро ба парвоз даровардааст назди ӯ биёранд ва вақте ки ӯро меоранд, ӯ як деҳқони оддӣ буд. шоҳ аз ӯ мепурсад ту чӣ кор кардӣ ки уқуб парвоз кард? Магар афсунгар ҳастӣ? мо ин қадар кӯшиш кардем вале натиҷае надод. деҳқон бошад дар посух мегӯяд ки шоҳам ин як амали оддӣ аст, ман танҳо он шохаеро ки уқуб болои он менишаст буридам ва уқуб дарк кард ки пару бол дорад ва бояд ки парвоз кунад. яъне гоҳҳо лозим аст ки барои парвоз кардан, барои боло баромадан шохаҳои зерро буред, то ки тавонем бол кушоем, парвоз кунем ва ба боло бароем.